брейкданс аз жанрҳои вижаи рақс дар ҷаҳон дониста гардида, сарчашмаи пайдоиши он аз штатҳои Нью-Йорк ва Калифорнияи амрико будааст. тавлиди ин навъи варзиши худ дилхушии ҷавонон ба солҳои 60-уми садаи гузашта рост омада, танҳо дар соли 1973 ҳамчун навъи рақс пазируфта шудааст. ин шохаи рақс ё варзиш дар тоҷикистони мо ҳам дар солҳои 80-90-уми қарни 20 падид омад, вале якзамон ба ҷурми сарзадани муноқишаҳои дохилӣ саркардагон ё мутахассисони соҳа аз душанбе рафтанд ва брейкданс нопадид шуд. умуман брейкданс яке аз рақсҳои варзиши пештарин ҳаст дар тамоми дунё ва дар Тоҷикистон ҳам беш вақто буд, лекин баъд аз вақтҳои ҷанг як вақте доштем ки тамоми соҳаи фарҳанг каме паст рафтагӣ буд, бисёр одамон аз Тоҷикистон рафтагӣ буданд. барои ҳамин мо як вақте доштем ки набуд мутахассис оиди ҳамин рақсҳои варзишӣ. аз солҳои 2005 аз нав таъсисёбии ҳамин намудҳои рақсҳо дар Тоҷикистон оғоз ёфта буд ва соли 2011 студияи рақсии Новая эра пайдо шуд ки дар он ҷо ҳамаи намудҳои рақсҳои варзишӣ дар як ҷо ҷамъ оварда шуда буданд. соли 1954 дар олами рақсу сурудҳои поп, хит ва жанрҳои дигари маъмул хонанда ва раққоси моҳире бо исми Ҷеймс Ҷозеф Браун падид омад ки ӯро аз аввалин асосгузорони брейкданс номиданд. ин ҳунарманди амрикоӣ бо сабку услуби вижа ва ҳаракатҳои ҷолибу ҷазоваш дар як фурсату фосилаи кӯтоҳ ба қалбҳои мухлисону роғибони бешумор раҳ ёфту жанри брейкдансро поягузор шуду миёни мардум паҳн кард ки дигар сар аз ҳамон сол тамоми бачаҳои амрикоӣ ба вижа сиҳпӯстони штатҳои мухталифи ин қораи дунё дилбохтаву сарсупурдаи жанри зебои брейкданс мешуданд. Ҷеймс Браун баробари падид омаданаш ба сифати сароянда бо садои қавиву диапазони васеаш ҳам суруд мехонду ҳам рақс мекард ки бадин васила қалбҳои мардумро шод месохт ва брейкдансро ба мардум муаррифӣ менамуд. ҳамин тариқ бо мурури замон навъҳои мухталифи рақсҳои варзишӣ пайдо шуданд. Ҷеймс соли 2006 дар синни 73 солагӣ аз олам даргузашт, вале аз худ ному нишони накӯ ба ёдгор боқӣ гузошт. баъди соҳиби истиқлол гардидани кишварамон брейкданс дар солҳои 2005 дигарбора зинда карда шуд ва ҷавонони зиёде ба ин ришта пайвастанд. дар ҳамин замина студияҳои махсуси варзишҳои рақсӣ пайдо шуданд ки дар ин асно яке аз онҳо студияи Новая эра будааст. таъсиси ин мактаби рақсӣ асоси ҷалби бештари хоҳишмандону ҳаваскорон ба брейкданс ва шохаҳои дигари он гардид. Мне 12 лет. И спортивными танцами я занимаюсь почти 3 года в танцевальной студии «Новая эра». Но на данный момент моим тренером по олл-стайлу является Азиза Каюмова.
Мне 9 лет, я занимаюсь танцами уже как 5 лет. Мой тренер является по танцам Айса Каюмова, занимаюсь я по танцам в Нью-Эре и занимаюсь я олл-стайлом. Туда ходит и хип-хоп, и брейк-данс. Я занимаюсь хип-хопом. Мне 9 лет. Мою учительницу зовут Азиза Каюмова. Мне очень нравится хип-хоп. В хип-хопе у меня появилось очень много друзей. Я сюда хожу с моей сестрой. Из-за этого таланта в школе нас много приглашают на разные фестивали. В прошлом году была в Ташкенте, в этом году я была в Астане, выступала в Астане в конкурсе «Шатык», а в прошлом году в Узбекистане «Роза Востока». бунёди студияи «Новая эра» боис бар он шуд ки соли 2012 масъулини ин ришта бо талоши анвораи хеш тавонистанд дар шаҳри душанбе федератсияи рақсҳои варзиширо таъсис бидиҳанд ки дар ҷумҳурии мо ин таҷрибаи нахуст ва нотакрор буд. бунёди ҳамчун мактаби рақси дигар бора масъулиятро пеши саркардагону поягузорону таъсисбахшандагонаш даҳчанд боло бурд, чаро ки акнун мебоист федератсияи мазкур барномаи махсуси рақсӣ таҳия кунанд ва тибқи он дар маъракаҳои мухталифи кишвар чӣ ки берун аз марзубуми меҳан ҳунарашонро муаррифӣ намоянд. барои бартараф намудани ин ҳама мушкилиҳо Азиза Каюмова ба сифати роҳбари федератсия ва ҳам мураббии рақс ҳамвора талошу такопу мекард то ба хустааш бирасад. соли 2012 бо иҷозати кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон федератсияи рақсҳои варзишӣ таъсис ёфта буд ки баъд аз таъсис ёфтани он аввалин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид рақсҳои варзишӣ ташкил карда шуда буд ки дар он ҳамун наврасон, кӯдакон ва ҷавонони боистеъдод пайдо шуданд. баъд аз он мо методикаи бурдани ҳамин рақсҳои варзишӣ ба кӯдакону наврасон ташкил кардем ва ҳозир бошад баъд аз он хеле тараққӣ ёфтем, то ин дараҷаи тараққӣ ёфтем ки дастаҳои мунтахаб пайдо шуд, дастаи мунтахаби наврасону кӯдакон пайдо шуд ва мо аллакай 3 бор шуд дар фестивалҳои байналмилалӣ фестивал озмунҳои байналмилалӣ иштирок кардем ва 2 соли охир шуд ки ҷои аввал ишғол карданд бачаҳои мо. Раньше в Таджикистане было много команд. Из Душанбе команд я могу перечислить таких команд. Одна из первых команд это Азия Крю, Crazy Guys, Desperados. Ну это старые команды. В Худжанде было очень много команд. В каждом микрорайоне, в каждом районе были команды, такие как Заводские негры, Нелегалы, 34-й микрорайон, City Power, New Life, Голос улицы. Я могу много перечислить, но их просто их не помню уже. Очень много было команд. Но они разошлись, могу сказать, в том, что многие перестали танцевать или просто по личным причинам бросили танцевать. Ну, сейчас мало, не как прежде. таъсиси федератсия заминаи хубе ба баровард то бачаҳои ин ҳайат дар як қатор мусобиқаҳо ва фестивалҳои гуногуни байналмилалӣ ширкат ва чанд раҳ дастболо низ гарданд. тавре Азиза Каюмова иброз дошт соли 2019 барои дастаи онҳо ба ҳар ҷиҳат бо бароро бебаҳову хотирмон будааст, чаро ки дар шаҳри Тушканд наврасону навниҳолони тоҷик оламиёнро моту мафтуну маҳбуд карданд ки ту гуфтӣ пирӯзӣ дар ин маърака роҳашонро ба арсаҳои дигари ҳунарнамоӣ ҳамвору рӯшан сохту бахту барору толеб ба якборагӣ ба рӯяшон хандид. Bring that ass back like a boom, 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 boom.
соли 2019 барои дастаи мо хеле ғолибовар шуд. Моҳи майи соли 2019 мо сафар кардем ба шаҳри Тошканд, давлати Ӯзбекистон. Дар он ҷо фестивали байналмилалии Садбарги Шарқӣ гузаронида шуд, ки дар мобайни 6000 нафар иштирокчиён дастаи мо дар жанри хореография дар мобайни кӯдакони синну соли аз 9 то 13 сола ҷои аввалро гирифтем ва сазовори ҷоизаи гран-при шудем. баъд аз ҳамин ғолиб моро барои иштирок ба фестивали байналмилалии Шаттик, ки дар шаҳри Нурсултон, Қазоқистон баргузор гардид, даъват намуданд ва мо дар мобайни 12 давлати ҷаҳон ҷои аввалро гирифтем дар жанри хореография. аз як ҷиҳат ин фестивали Шаттик хеле махсус буд. барои чӣ? Барои он ки барои иштирок дар ин фестивал фақат дастаҳои ғолибовар даъват карда шуда буданд, ки дар дигар фестивали озмунҳои байналмилалӣ ҷойҳои аввалро гирифта буданд. яъне ки мо ғолиб дар мобайни ғолибон шудем. ин хеле барои мо хеле дастоварди калон аст. Недавно мы вернулись с международного фестиваля «Шаттык», который проходил в городе Нур-Султан. Проходил он с 3 по 7 июля этого года. Мне очень понравился этот город, он очень красивый, там большие, высокие, красивые дома. Этот фестиваль дал мне много, я никогда не была в городе Нур-Султан. И это для меня оказалось большим опытом, так же, как и поездка в Ташкент на фестиваль «Роза Востока». Мы были в этом году на фестивале «Роза Востока». Мы заняли 1 место. И мы нашли там много разных друзей и познакомились с разными участниками. И еще у нас после «Роза Востока» был фестиваль «Шаттык», где мы тоже заняли 1 место, нашли тоже очень много друзей. Фестиваль был очень хороший. фирдавс ҷураев 26 сол дорад. қаблан ӯ дар шаҳри хуҷанд ба рақсҳои варзишӣ машғул буд ва ахири соли 2018 бо даъвати Азиза Қаюмова ба пойтахт омад. фирдавс анқариб 10 сари сол аст ки ҳамин пешаро интихоб кардааст ва ҳеҷ аз он дилкандагӣ надорад. ба иқрори ӯ рақсҳои варзишӣ ба инсон рӯҳу илҳоми дуболо бахшида, ба пойдории саломатӣ ва гардиши хун дар бадан манфиати беш доштааст. аз он дам то бадин сӯ ки ӯ дар шохаҳои мухталифи рақсҳои варзишӣ ҳунарнамоӣ намудааст, бо рӯҳобу ба маротиб дар вилояти Сӯхт ва ҳам сатҳу сифати ҷумҳуриявӣ дар як қатор чорабиниҳову маъракаҳо дастболо шудаву мақоми аввалро марбути номаш сохтааст. фирдавс ҳоли ҳозир дар студияи мактаби рақсии Новая эра ба сифати мураббӣ фаъолият мебарад. Я во многих соревнованиях республиканских участвовал. В командных соревнованиях моя команда называется Bad Boys, город Худжанд, является многократным чемпионом Республики Таджикистан. Мы занимали 1 место в 2012 году в республиканском батле и являемся 6-кратным чемпионом Сагдийской области. Сам я участвовал в соло-батлах много раз. Начиная с 2011-2012 года я 2-кратный чемпион Сагдийской области в номинации соло-батл. И в 2012 я участвовал в России, в городе Новосибирске, в батле под названием Jam Style Battle и дошел там до полуфинала и занял там 3 место. Там участники были из России, из Украины и Беларуси. Так вышло, что я единственный участник был из Таджикистана. ман худам на фақат роҳбари федератсия ҳастам, ман худам мураббӣ ҳастам ва рақсҳои варзиширо дар студиямон ёд медиҳам. ба ғайр аз ин мо чанд мураббиён дорем оиди рақси контемпорари, рақси ҳип-хоп, рақси брейкданс ва мехоҳам таъкид кунам ки ҳозир федератсияи мо аз шаҳри Хуҷанд як мураббии дигарро даъват намудем дар намуди брейкданс. ин Фирдавс Ҷураев аст. барои чӣ? барои он ки
вақте шуд ки дар дастаҳое ки брейкданс машғул мекарданд дар шаҳри Душанбе бисёриҳо рафтанд аз Душанбе аз сабаби шахсӣ ва аз сабаби он ки онҳо ҷавон буданд ва мехостанд дар дигар донишгоҳҳои байналмилалӣ таҳсил кунанд, рафтанд аз ҳамин. фирдавс дар брейкданс ҳунари хосаву истеъдоди табиизода дорад. ӯ бо ҳамин тавоноӣ ва лаёқати тамом тавониста борҳо ҳунарашро барад ба чор гӯшаи ҷаҳон, минҷумла дар манотиқи Федератсияи Россия чанд раҳ аз худ дарак додааст. Ба гуфти Фирдавс дар ин ришта муваффақият ба осониву соддагӣ намеояд ба даст. Тамринҳои ҳамвораву заҳмату машаққати сангинро пушти сар гузоштан ва тобу тоқату таҳаммули ҳама вазниниҳо бошанд саргаи аввалин комгориҳо. В брейк-дансе главное там все сложное. Просто нужно упорно тренироваться. Есть два вида человека. Один физически готов, те, кто физически подготовлены, быстро обучаются. А вторые физически не подготовлены, но они обучаются, но чуть труднее. Но в остальном главное упорство, тренироваться и поставить себе цели и двигаться дальше. феълан дар кишвари мо рақсҳои варзишӣ рӯ ба рушду тараққӣ доранд ки дар ин замина тибқи иқрори Азиза Қаюмова онҳо аз таҷрибаи ғании кишварҳои дигари рушдёфта истифода мебаранд. Агарчи дар ин пешаву пайраҳа ҷумҳурии мо дар муқоиса ба дигар давлатҳо ба чанд ҷиҳат қафо мезанад, вале дастовардҳои солҳои ахири ноилшудаи федератсияи мазкур далелу дастаки кофии рушди минбаъдаи он буда метавонад. умуман рақсҳои варзишӣ дар Тоҷикистон ҳоло тараққӣ ёфта истодаанд. Албатта мо назар ба дигар давлатҳои пешрафта каме ақиб мондем, лекин ба ин нигоҳ накарда кӯдакон ва наврасон ва ҷавонони мо хеле боистеъдод ҳастанд. ҳозир талабот ба намуди рақс ва рақсҳои варзишӣ хело бисёр аст, барои он ки ин ҳозир муосир аст ва кӯдакон мехоҳанд ки ба мобайни дигар наврасону кӯдакони дигар давлатҳо тавонанд дар ҳамин соҳа тараққӣ ёбанд. Барои ҳамин мо хоҳишмандони зиёд дорем дар намудҳои хип-хоп, брейк-данс, дар намудҳои рақсҳои варзишии дигар ки студияи мо пешкаши кӯдакон мебиёранд. ба иқрори Бону Азиза солҳои қабл кор бурдан дар ин самт миёни кӯдакону наврасон ва умуман хоҳишмандон хеле душвор буд, чаро ки падару модари эшон ҳеҷ ҷанбаҳои мусбати рақсҳои варзиширо дарк намекарданд ва фарзандони худро аз ин машғулият дур месохтанд. Айни замон бошад шумораи дӯстдорону шогирдон дар ин федератсия фаротари 100 нафарро дар бар мегирад. волидайн падару модар на он қадар мефаҳмиданд рақсҳои варзишӣ, лекин баъд аз гузаронидани мусобиқаҳо ва соли 2013 мо ҷоми истеъдодҳо ки бо дастгирии раиси шаҳр гузаронида шуда буд гузарондем дар мобайни ҳамаи мактабҳои шаҳри Душанбе. баъд аз он падару модарон фаҳмиданд ки ин рақсҳои на фақат муосир ҳастанд, бале рақсҳои варзишӣ ҳастанд ва ҳоло худи падару модарон кӯдакони худро ба студияи мо мебиёранд ва мехоҳанд ки онҳо чемпион шаванд, ба дигар давлатҳо сафар кунанд ва номи Тоҷикистонро баланд бардоранд. хушбахтиву сарфарозии ин ҳайатро оғоз буду фарҷом на, чаро ки ба гоҳе фаҳмиданд ки риштаи брейкдансро ба барномаи бозиҳои олимпӣ шомил карданд, дигар ба масал онҳоро худо дод ва ҳам масъулияту тамринҳо ҳам дуболо зиёд шуданд. Акнун талоши ҳамвораи роҳбарияти Федератсияи рақсҳои варзишӣ дар ҷумҳурӣ аз ҳамин лаҳза раҳ ёфтан ба саргаҳи бозиҳои 2024 будааст. ба намудҳои рақсҳои варзишӣ медароянд хип-хоп, брейк-данс,
рақсҳои байлни, яъне ки бача ва духтар, латиноамериканский рақсҳо, ин ҳамашон дар барномаи бозиҳои олимпӣ ҳаст. Аввалин ин стандартни бальни барнома буд ва баъд аз он, чихеле ки шумо медонед, ба солҳои 2024 намуди рақси брейкданс ҳам дароварда мешавад ба барномаи олимпӣ ва мо аз ҳамин хабарҳо хеле хурсанд ҳастем ва метавонем ба оянда боз мақсадҳои бузургтар биёрем барои тараққии ҳамин рақсҳои варзишӣ дар Тоҷикистон. бо ҳамин маром агар идома бидиҳам ба кори хеш, пас умед ҳаст ки ин федератсия дар минбаъда рушд хоҳад кард ва ин навъи таҷриба дар кишвари мо низ роғибони бешумори худро пайдо мекунад.